Assalomu alaykum. Salom. Xush omaded ba Noyairash. Salomat bo'shing. Nuri dida toji sar. Salomat bo'shing. Salomat bo'shing. Xushvaqt bo'shing. Барои минадоргӣ пешихле аз номи ҳамаи модарои ноҳияи Рашт ки моро дар рӯзи сахтӣ дастгирӣ кард. мо умеде надоштем ки хунаҳои ҳозиразамонда медроем. Хонахтам зарар биявоз. албатта ҳама минадорем. мо сокинои ноҳияи Рашт минадоргии худро бас шумо мерасонем ки ҳамеша дастгирӣ менӣ. илоҳо садсолат кунад ба сари мо пиронсолону маъюбону бе касон соябони сари мо бошед. доим дунё давлатдор бошӣ. Саломат бошӣ. илоҳи умри дурозӣ бо баракат кунад. ҳар як инсон қадри хича худаш кунад. дар қадри ту садқада хоки подсад. хуш омадӣ. нури дида точда. шеъруота нигоҳ мекунам, модарам ба ёдам меояд, пеши назарам. хизмате ки модар мекунад, падарам бузург аст, қиблагоҳ ҳисоб мешавад. лекин модар бисёр азиз аст. инсон ба дунё меояд. агар модар намешид мо набудем. ҳазор раҳмат ба он модаре ки чиқед модар таваллуд аҳрмат кард, намекунад. ба ин воя расм. саломат. як ҷон ташаккур. хуш омадӣ ба Нояира. саломат бошед. хушбахт бошед. кор кардаӣ, заҳмат кашидаӣ, маълум аст. саломат бошед. як ҷон